салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз ҳастем мо дар бозори Корвон, нулевои дарвоза. Хостем ки материалои паплинои доинги новинкара шумода нишон медиҳем. ҳамиҷо омаги адреси иҷа нулевои дарвоза меен рост омаданда сеюм проход дасти рост медроен. ҳамиҷада апай кие апай парвина суроғ мекунем. ҳамиҷада инози ма барои шумо абзор фақат чизои новинкара мекунем. новинкош апаҷон нишон битен, нархош хати гап занем. Ина миён новинко ина миён ҳамиҷа сар мешавад новинкатона. ина марҳамат новинко апаҷон хе қапида як рӯз пешам шумо реклама кардем ку нопараги ям параги дутара ина марҳамат гулои нав сангои сваровски тоза духе расветка санг задагиян мақсад ки гулои новинка сангои нигоҳ кунед чанд духе санг задагиян сангои сваровски якташ розове якташ бирӯзове баъд рамашка чоҳа инам хушро борои рамашка сангои сваровски дизайнери баъд мана ҳоҷиёно ҳозир ҳаҷ сар шудагиян мана гулои хушро ҳоҷиёна ё ҳоҷиёна бо мана ино гулои нав қапи кашида бисти чанд зура баъд чишунам зурая сангош сваровски тоза ё ном надорам хаби яконша ном бомонад номи шумо қати кани ё евростил мана ино евростил записа набудана ё набудан ина шумо ҳамият ки мо ҳам як ҳафта пеш ёра запис карда будем неки ё набудан ана ё новинкаи омадагиян беҳад зура нашон 150 сомона ё доинган чиян ёки дубайски дубай пилай олиб қап шавики чама гӯ дубайски тоза ина маҳрамат бибинед ана иша сангани ина марҳамат гап занем кам карда бош ана иша зарди зура зарди гирипча ном дорад хай бори хушрӯ гулои хушрӯ гулои бар мана ин тигрои новинка мана пеши пеш духе расветка кабуткати бирӯзо духе расветка санг задагия мана гула бинед гулаҷо бо мана ихе расветкаш аста мана интиграм инам духе санг задагӣ ана инам гулои новинка бабочка баҳор пушак ина тамошо кунед мана инам нав омадагия шумо дидестен мо новинкоша парфтестем чибаки шумо бофаҳмед ки кадомаш новинка омада сразу харидорӣ кунем як бори дига ма чира шумода адреса мегум нулевои дарвоза баҳри корвонсити қати меоен сеюм проход дар тарафи дасти рост медроен сеюм проход тарафи дасти рост мегарден ҳамиҷа ҳаста ина апай ки апай парвина суроғ мекунем се расветка борои навая ям ду санг задагия бо мана инам бори беҳтарин бори пешхадавой борай бори мақсад ки танабаям хушрӯ меиста курташ аҷоибот некин ду санг задаги бори фасона мана исна бо гулои нав ҳамаш гулои нав рафтаги биям хе рафтан диге гулои нав гап задам диги гули баҳор мана чор расветка инам мана хоҳ ҳоҷиёнаҳо пӯшада мешавад хоҳ духтаракҳои ёш пӯшада мешавад миёнақад солоям пӯшад мешавад мана ҳамаш инҷоям мана ин дутаям гули нав мана ноям хушрӯ баъд гули ранги туркӣ материал туркӣ не материал доимгоҳ стили туркӣ бари ман инам новинка мана тагаш бардови сиёдиқ меган манхе ваяч духес расветка санг задагия мана инам духе бо гули баҳор мана инам гули хушрӯ беҳтарин гули мана
4 расцветка дорад. Ҳозир ҷаз ҳисоби ки ҷому ма кам аст. 2 расцветка шакашон, 2 расцветка дига дорад бо. Ҳам зард дорад, ҳам сурх дорад бо. Мақсад ки инҷа ба. Бо ман ин гулои компютер ҳаста. Компютер? Гулои компютери ҳам. Не, рост. Ман духе инам духе расцветка задаги 4 расцветка вая. Бор 4 расцветка ҳай мана. Духе расцветки санг задаги. 4 намуд вая. Бо мана ин хе гулои хушро аста. Кун 30 сол ба вай. Кашида нишон дед гулошну бурод. Мана. Ина. Ё чандия нархи 150? Ё 150 аз хотире ки ҳам духе санг доранд, материалашон беҳтарин. Барои ки мепӯшед роҳат мекунед. И хеле ки вақте мепӯшед вай не мана. Ино гулои туркӣ ном дорад мана. Гулои туркӣ? Гулои туркӣ ном дорад мана. Материалш доингай, ҳо. Нусхаи туркӣ. Доинги Дубай, нусхаи туркӣ, ҳа? Нусхаи туркӣ. Марҳамат, нод. Ҳамаш ба худша вай дорад мана. Инам бинед. Инам хушро. Пеши пеш буро. Ва инҷа ба сесангоҳои дубайиҳо ҳастар мақсад. Кашида мекунӣ чӣ када биё ай тараф рафтем як тараф. Мана нигоҳ кунед. Сесанга нархи ём чанд ай? Ям 150 мақсад ки ака ҳо мо як ҷо ба ҳар душа мезанем ки нархҳо ҳардара нашаванд. Мана. Оҳиста бирем. Гулош намо определит кабутуно. Мана. Ина шумо вақте ки омадем бо як бор адреса такрор мекунам ки бари курус диққати меорем нулевой дарвозаи сеюм проход тарафи дасти рост мегарден апай ки апай парвина суроғ мекунем ҳамиҷа аст лек шумо ҳамун лайки хонасӯхтаро биҷиқем ки ина мо меҳнат мекунем барои шумо апай парвина ҳам ина меҳнат мекунад барои шумо нишон метавам ҳамин лайки хонасӯхтаро фуромӯш накунем. Марҳамат. Ина Я дигар ном намонде на апай парвина? Не, ина ака ҳозир нами худо насиб куна бухори гарм шава мебинем ҳофизаҳо кадомиша пуштаган ба шаб намай фирӯза ҳай манижа ҳай айрӯи ҳамво баъд вай мекунем. Фаҳмон. Ҳозир мақсад ки фақат ҳозир дузандаҳо серкоран фақат ҳозир мехарем дузанда медем ки то вай тайёр куна. Ана иш зур. Чӣ ном дорад? Хаймра биё якча ном кун. Но хай гӯям ки манижа давлат. Манижа давлат. Ана я? Мезебаша. Ана манижа. Ана манижа ку як бор га пеш нишон ти. Ин манижа я. Ина апай манижа кирта таёфти. Апай манижа ра кирта таёфти ҷабдас. Дига тамом. Богуҷодай навинко. Хай ина навинкошам ба дараҷаи оли бисёре агар ира чикем ноз ма замина нишон метем на бо навинко магиай яъни гулои навам бо ира рӯзи душанбе насиб боша нишон метем ҷодан бо навинко ина нигоҳ ки неҷада коргарако буридестан иҷада аптовия ине ки касе ки айноми канали либос тв гап мезана ина худаш гап мезана арзон мекунад арзон карда метиҳад баъд апай парвина ина дигар аёдум намеравад апай парвина худаш инсони хуба муомилаи хушрӯ мекунад қати шумо инҷора буридестан тайёр кардестан рӯзи душанбе насиб боша рӯзи душанбе бо мо шумо дар ҳамиҷа абзор мекунем чӣ баки апай парвина борои нав овардагиай ҳамаи ҳамвора барои шумо тайёр мекунад доингои якум сол ина доингои якум сол бесангош бесангош чандия нафар клиент ҳаст доим 100 сомон бале 100 сомон не ки мақсад ки дар ҳамун гуфти гапо ки ин роҳати ҷон ранги кофе бале ранги кофе будааст ина марҳамат бидраи напа касе ки хеле дар канал обуна нестай бо як бор дига мегем обуна шавем мо як бор дига гулои ҳамира нишон метем ки 10 дақиқа роҳ нашава барои шумо муайян шава чӣ чизе ки шумо кофтанӣ ҳастен бо апай дар 10 дақиқа 15 дақиқа шумо да ёфта меёрад барое ки чандта дукон дора ами бузурда чандта дукон дора меравам мекова обшики шогирдам бисёр дора ина анаҷа якта дига ина дар дастшина нав ба ёдаш зад ина ира бирова чӣ ном дора тигр тигр паланг тигри сесанга
сангои сваровски кати мана ҷилоша бинед чӣ қадр хушрӯй 3 метр сангош сваровски тоза 150 сомон 150. Ина арзон даст. Ина касе ки ино ласое ки ласо? лас ҳа ино лас Ана ласорам як бор хуш обзор кирд то ҷурай. аз ма худам нишон мана ин лас се хел намуди санг задагиай ин ду хел поёнаш санги майда ду хел санги калон болош па дорад мана вай бо мана ин мо наврӯз наздик омадаса атласишам оварде нархаш 280 сомони ин ласоя бале ҳо 280 инам ду хел намуди санг задагиай мана иҳо италиански лас мегон мана италиански ино ҳамаш мана материал маълум аст баъд мана намуди цветош ҳастай мана беҳтарин мола ине 280 сомон 280 сомон ҳа мана хай дамиҷо барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад як бор дигар раҳмат апай парвина шумода барои абзори хуб боқӣ сарбаланд бошен обод бошен худоҳофиз